дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар шаҳри душанбе ҳамоиши даъвати баҳории ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ баргузор гардид. тоҷикистону қирғизистон боз сари зиёда аз 28 километри сарҳад ба мувофиқа расиданд. навраси тоҷик дар фестивали байналмилалии рақс дар самарқанд ғолиб омад. сомон турсузода соҳиби медали тилло гардид. собиқ мураббии тими миллии тоҷикистон Пётр Сегрд расман бо бозигарон видо кард. дар шаҳри душанбе бахшида ба оғози мавсими даъвати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ рӯзи даъватшаванда доир гардид. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. дар ҳамоиш ба даъватшудагон ки даврҳои кӯтоҳмуддати ронандагиро омӯхтанд ҳуҷҷати хатми ронандагӣ тақдим гардид. сипас аз ҷониби афсарону сарбозони вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон машқҳои ҳарбӣ варзишӣ ба намоиш гузошта шуд. аз ҷумла дар майдони парчами давлатии шаҳри Панҷакен маросими тантанавии гусели нахустин гурӯҳи даъватшавандагон ба хизмати модар ватан баргузор гардид. беш аз 200 нафар даъватшавандагон бо амри дил хидмати ватанро ихтиёр намуданд ва дар мактаби ташкилоти мададгори мудофиа касб омӯхтанд. бо парчам ва шиорҳои ватандӯстона дар даст зери садои мусиқӣ ба майдон ворид шуда саф воростанд. ҳамзамон ба як қатор масъулони комиссияи даъват ба хидмати ҳарбӣ, раисони ҷамъиятҳои деҳот барои саҳми арзанда дар ташкили даъвати баҳории ҷавонон сипоснома ва тӯҳфаҳои мақомоти маҳаллӣ ба гурӯҳи даъватшавандагон, хатмкардагони мактаби ташкилоти мададгори мудофиа шаҳодатномаи ронандагӣ супорида шуд. барномаи ҷолиби ҳунарии санъаткорони шаҳр бо шеру сурудҳои ватандӯстона, рақсҳои ҷаззоб анҷомбахши маросими гусели гурӯҳи аввали даъватшавандагон ба хизмати модар ватан буд. вилояти мухтории кӯҳистони Бадахшон, ноҳияҳои Мӯминобод, Фархор, Вахш, инчунин як қатор шаҳраку деҳот ва ҷамъиятҳои деҳотӣ, шаҳру ноҳияҳои кишвар, ҷамъиятҳои Воруху Чоркӯҳ ва Чилгазиву Лакони шаҳри Исфара низ дар нахустин рӯзи даъвати ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ нақшаи пешбинишударо сарбаландона иҷро намуданд. ёдовар мешавем ки ҳамасола санаи 1 апрел дар саросари шаҳру ноҳияҳои мамлакат маъракаи даъвати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар оғоз гардида, он то санаи 31 май идома меёбад. имсол шаҳрвандони солҳои таваллуди 1997-2006 ба хизмати ҳарбӣ даъват мегарданд. ҷумҳуриҳои тоҷикистон ва қирғизистон боз сари зиёда аз 28 километри сарҳади давлатӣ байни кишварҳо тавофуқ ҳосил намуданд. тавре Амид Ховар бо истинод ба Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон хабар медиҳад, дар асоси мувофиқаи ба даст омада аз санаи 24 то 29 марти соли равон дар шаҳри Ботканди ҷумҳурии Қирғизистон вохирии навбатии гурӯҳҳои кории топографӣ ва гурӯҳҳои кори оид ба масъалаҳои ҳуқуқии ҳайатҳои ҳукуматии кишварҳо баргузор гардид. гуфта мешавад гурӯҳҳои кории топографӣ беш аз 28 километр гузариши хатти сарҳади давлатии Тоҷикистон ва Қирғизистонро мувофиқа карданд. ба иттилои манбаъ дар доираи вохирии ҷонибҳо ба мувофиқа омаданд ки тавсифи минтақаҳои боқимондаро дар вохирии навбатӣ ки дар ҳудуди Тоҷикистон баргузор мекардад идома диҳанд. аз натиҷаи вохирӣ протоколи дахлдор ба имзо расид. навраси тоҷик Зебонисо Исмоилова дар фестивали озмунӣ байналмилалии рақс таҳти унвони санъати роҳи абришим ғолиб гардид. дар ин хусус Амид Ховар хабар медиҳад. озмун дар шаҳри Самарқанди ҷумҳурии Ӯзбекистон баргузор гардид ки дар он таълимгирандаи гурӯҳи рақсии ансамбли Шукуфаҳои пойтахти муассисаи давлатии маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе Зебонисо Исмоилова иштирок намуд. бояд гуфт ки Зебонисо Исмоилова аз рӯи 2 номинатсия сазовори ҷои якум гардид. фестивал озмунии ҷумҳуриявии садранги Чакан ки аз ҷумлаи ибтикороти наҷиби пешвои муаззими миллат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст. ҳар сол дар рӯзҳои таҷлили иди байналмилалии Наврӯз роҳандозӣ мешавад. дар даври вилоятии фестивал озмун ки бо роҳнамоии муовини аввали раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода дар маркази вилоят баргузор гардид, маҳсули эҷоди тарроҳ аз шаҳри Босонии Панҷакен Мавзуна Абдурахмонова дар бахши беҳтарин либоси қадимаи Чакан сазовори ҷои аввал ва диплом гардид.
варзишгари наврази тоҷик Сомон Турсунзода дар мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштини ҷудо ки дар шаҳри Термизи ҷумҳурии Ӯзбекистон баргузор гардид дар вазни то 26 килограмм бо мағлуб намудани рақибонаш аз ҷумҳуриҳои Қазоқистон ва Ӯзбекистон сазовори ҷои аввал ва медали тилло гардид. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. бояд гуфт ки дар мусобиқа зиёда аз 800 нафар варзишгари навраз аз давлатҳои Осиё ва Аврупо иштирок ва байни ҳам рақобат намуданд. ҳамзамон аз ҷониби ҳайати доварони мусобиқа Сомон Турсунзода барои нишон додани маҳорати баланди техникӣ байни иштирокчиён варзишгари беҳтарин дониста шуда бо диплом қадрдонӣ гардид. собиқ мураббии тими миллии Тоҷикистон Пётр Сегирд расман бо бозигарон видо кард. футболбозони тоҷик ба ӯ тӯҳфаи хотиравӣ тақдим намуда ба ӯ дар фаъолияти касбиаш муваффақиятҳои минбаъда таманно карданд. бояд гуфт ки то ин замон Пётр Сегирд таври худаш эътироф кард, мушкилоти оилавиро ҳал мекард ва ба хонааш рафта буд. пас аз ин барои видо бо тими миллии Тоҷикистон ба душон биомад. бояд гуфт ки то ба ҳол ӯ барои кори нав пешниҳоде надорад. хабар медиҳад Азия Плюс. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.